орзуи ба амрико рафтанро доред? ҳама ёру дӯстон рафтанду шумо мондед? пас шумо ҳам метавонед орзуи худро амалӣ намоед. ба ширкати TMC дар шаҳри Панҷакент барои пур намудани грин корт муроҷиат намоед. ширкати TMC дорои собиқаи кории 10 сола барои пур намудани грин корт аст ва ҳамасола даҳон нафар тариқи ин ширкат соҳиби раводиди амрико мегарданд. пас фурсатро аз даст надиҳеду ин шансро истифода намоед ва ҳаёти худро куллан иваз намоед. бо ширкати TMC фурсати бурд ғанимат аст. ба ширкати TMC муроҷиат намоед ва соҳиби раводиди амрико шавед. суроға шаҳри Панҷакент назди масҷиди ҷомеи марказӣ ба номи Муҳаммад Башоро дорухонаи рақами 7. телефон барои тамос 92 891 33 33. такрор мекунам 92 891 33 33.